бале тамо таъсири рӯзҳо шудааст. Яъне дар ғазоҳо мо як чизо мехӯрем, ки шояд фикр кунам дигар ҷо намехӯрам. рӯз ба шумо нишон дода меравам, номаш гречка аст. Ман намедонам дар кишвари шумо аст ё не. имрӯз аз ин пухта мекунам. камекак бринҷ қатӣ мекунам, ба хотире ки бачаҳо ино хӯранд. Ино одат надоранд. як тавре бояд ҷур кунем, ки ино қотӣ шуда равад, нашуносанд. ин бисёр фоида дорад, бисёрам чӣ мегӯям, парҳезӣ ҳаст. одамо чоқ намекунад. агар шабо як қошуқ аз амина да 200 миллиграмм пиёла андохта монед, даволеш ҷурғот 200 милли ҷурғот, як қошуқ аз ин ҳар шаб андохта монед то суба пухта мешавад. ишками гӯшна ба агар хӯред лоғар мешавед. мақсад ин бисёр парҳезӣ аст, зарар надорад. имрӯз аз ин пухта мекунем ва инҷа бошад ғелакои мо омода мешавад. бинед ана масалан я сурх накардаям, пухтани илоҷаш ҳаст. да бринҷи аз мағоза гирифтаги басмати ҳаст, майда майда, яъне пухта шавад, як камекак дароз мешавад. ин 10 минут фақат пухтанаш дакор аст, тамом. ва ҳамчунин номи ин гречка аст, инам ҳам зуд пухта мешавад. ҳамин 10 минут да об мемонем, як меҷӯшад, то баъд даҳнаша маҳкам карда да дам мемонем. ҳамин то хушрӯ чӣ мегӯянд, пухта мешавад. ва ина да пешаш ҳамон кӯфта мегӯед, мо ғелак мегӯем. аз ҳамон гирифта одам хӯрад мешавад. ҳам парҳезӣ аст, ҳам зарар ба саломатӣ надорад. ҳоли ваяку халос накардем, акс мегирам. яъне ҳамин то гапо